Redmi Note 11 айна пачкай бародарҷон 128 оперативни шашай 1600 сомонай. Наиш Samsung Galaxy A51 ай. A51 ай 1100 сомон. Samsung Galaxy A51 1100 сомонай. Ина бародаро тамошо кунед шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акай Сапонай. Любой хел телефона дорем на. Бо пачка телефона дорем нав 1000 сими, 900 сими, 800 сими, A14, A12, A54, A13, A24. Шумо телефона истифода бурдагӣ биёрен, беҳо биёрен. Болои Шумтен мешавад шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акай Сапонай бародаро тамошо кунед. Телефон рехтагии қубчашқатинаи модели навай. Пачка пломбошка нест навай. Нархиш 700 сомонай. Ина бародаро тамошо кунед. Телефон рехтагии қубчашқати шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини Акай Сапонай бародаро. Ина марҳамат. Лайкҳоро бизанед, видеои нав мекунед, шумо наме бародаро марҳамат. Подписат сакин, лайкҳоро фаромӯш накунед. Любой намо телефона дорем, магазини Акай Сапон арзон мета, кредит мета, бе фоиз мета, марҳамат.